Салом алейкум, ҳамагӣ саломат ва хонавод саломат бошед. Дар ин шаҳре ки мо ҳастем, одамои чӣ мегӯянд дарозумр будааст дар ҳамин ҷо. Ман вақте ки дар чӣ будам, дар таҷрибаомӯзӣ дар школи помӯш, дар си симкурсием ва дар чорумкурсием. Баъд вызов мерафтем, телефон занг мезанем, мерем мисол школи помӯш 90 боло занакҳо бисёру мардошон ҳар ягон марда дидем, лекин занҳои шиёр, чақон худшон телефон мекунанд, худшон дарро мекушоянд, школи помӯш қабул мекунанд врачора. 94, 96, 98. Як ҷо дигар рафтем, 100 чанд сола, 120 сола. Бале, ҳамин гуна. Яъне мегӯянд ки дар Кавказ, дар ҷое ки кӯҳошон баланда, дар он ҷо дарозумр мешаванд, умршон дароз. Ино дар шаҳри мо ҳам ҳастанд. Рӯсои местни хушонанд, умршон дароз. Якта шиносӣ ман аст, корейс занак, онам модараш 91 сола. Ваям занак гап мезанам, байдуи корейсӣ мехонад, хонаашон мо рафта гирем мегӯяд. Ман мега бо ма байхо мегӯм, охо мо забони кореягиро намедонам. Бо русӣ мехонад, русӣ қадима байхо мегӯм, охо ман байда намедонам. Ҳамин хел дар чӣ мегӯянд, хабари хуш дар шаҳре ки мо ҳастем, одамои умршон дароз аз 90 боло, 92, 94, 96, 98 мегӯм 120 соларам рафтем. Шуд. Чақонак телефон мекунад, бо школи помӯш ки омад, дарро мекушояд, бо қабулшон мекунад, бо гуселшон мекунад. Боле шиёрак. Бале ҳамин одамое ки умршон дароз ҳаст дар ҳар ҷои чӣ мегӯянд, кураи замин, дар ҳар минтақаи рӯи замин ҳастанд дарозумр ба амри Худованд. Аллоҳ таоло худаш беҳтар медонад, мумкин нест ки дар куҷо дарозумрҳо зиндагӣ мекунанд. Лекин танҳо худашон зиндагӣ мекунанд, бо дарро мекушоянд, худшон танҳо зиндагӣ мекунанд. Ҳамин занҳое ки ҳамин гуфтам ки умршон дароз аст, мусафирҳое ки умршон дароз аст. Худшон раҳм мегарданд, хеле ҷойгирӣ нестанд. Бале раҳм мегарданд, гап мезананд. Мефаҳманд гапа. Бале, ҳамин гуна меодарам шумо.